дар ҳамоиш намояндагон аз агентии обу ҳавошиносии Тоҷикистон, Академияи миллии илмҳо, коршиносон оид ба ҳифзи пиряхҳо ва кормандони васоити ахбори омма иштирок доштанд. Иштирокчиён зимни баромади хеш қайд намуданд, ки дар шароити кунунии ҷаҳон тағйирёбии иқлим ва коҳиши захираҳои табиӣ ба яке аз мушкилотҳои глобалӣ табдил ёфтааст. Масъалаи ҳифзи пиряхҳо ҳамчун манбаи муҳими оби ошомиданӣ ва оби кишоварзӣ аҳамияти бузург пайдо намудааст. Пиряхҳо, ки тӯли ҳазорсолаҳо ба дидаи инсон мехӯранд, зери фишори гармшавии глобалӣ қарор доранд. боиси қайд аст, ки соли 2025 ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати амалисозии қатъномаи Созмони Милали Муттаҳид оид ба соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо баргузор гардид. Конфронси мазкур аз тарафи олимон ва мутахассисони варзидаи сатҳи байналхалқӣ бо баҳои баланд арзёбӣ гардид. дар таърихи 12 декабри соли ҷорӣ бо ташаббуси навбатии Тоҷикистон дар ҷаласаи ҳафтуми маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид оид ба муҳити зист ЮНЕА, ки дар шаҳри Нейроби, Кения баргузор гардида буд, қатънома доир ба ҳифзи пиряхҳо ва криосфера ва хусус дар минтақаҳои кӯҳӣ қабул карда шуд ва аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ пазируфта шуд. дар қатънома эътироф гардидааст, ки нақши Тоҷикистон барои ҳифзи захираҳои обӣ, пешгирӣ намудани тағйирёбии иқлим ва ҳифзи пиряхҳо дар сатҳи ҷаҳонӣ беҳамто аст. дар паёми навбатии хеш асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд, ки мавзӯи ҳифзи пиряхҳо, омӯзиши илмҳои криосфера ва амалисозии ташаббусҳои байналмилалии Тоҷикистон дар соҳаи обу иқлим аҳамияти стратегӣ ва ҷаҳонӣ дорад. дар робита ба ин пешниҳод мегардад, ки муассисаи давлатии илмиву таҳқиқотии Маркази омӯзишии пиряхҳои Академияи миллии илмҳо ба муассисаи давлатии илмиву таҳқиқотии Институти омӯзиши пиряхҳо ва криосфераи Академияи миллии илмҳо табдил дода шавад. боиси тазаккур аст, ки ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун ташаббускори ҳалли масъалаҳои экологӣ дар арсаи ҷаҳонӣ мавқеи хосаро касб намудааст, ки ҳифзу омӯзиши пиряхҳо ва криосфера ин вазифаи глобалии ҷаҳонӣ муосир буда, ҳамкории байналмилалиро барои мубориза бо тағйирёбии иқлим талаб менамояд.